Hyundai Tucson سال برارش 2011 ماشین وگانی من این نمود بیرنه ماشین من این نمود از قفای ماشین دوستان قفاش به 4 پهرانیکای قفا حاضر از داخلی سالن برای شما معلومات میدیم داخلی سالن 4 الکتروپاکت سنتر زمک آینه چاش الکترونیکه коробкаш автомат титроник дута сиденьёи пеша ба агреф сидени ва инҷа сиди плеер дорад монитор дорад пробегаш 80000 километр пробег гуфтасиян мошин бисёр гаштаги не мультирол рӯлош лифт ва ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодаед ҳолати салони қафои мошин боз ман инҷа минибарам дорад мана минибар мотор 2 сӯзишвориш дизел расходаш 8 литр ба тақрибан 100 километр мегардад дӯстон мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад нархи мошин 135000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 773 45 75 Mercedes Benz 124 кузов соли барориш 90 дӯстон ман ин намуди берунаи мошин намуди берунаи мошин ман ин ҳуҷҷатош чӣ хеле ки дида истодед ҳуҷҷатош ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон коробкаш механика инҷа сиди плеер дорад пробегаш 305000 километр пробег ман ин ҳолати салони мошин дӯстони азиз ман ин ҳолати салони қафои мошин салоношам ҳолатош хуб боз ман инҷа люкам дорад мотор 200 сӯзишвориш дизел дӯстон расходаш 7 литр ба 100 километр мегардад нархи мошин 35000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 840 89 94 Opel Beshka соли барориш 95 ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз сиди салон будааст ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дохили салон 2 ойначаи пеш электроника 2 электропакет коробкаш механика ман инҷа сиди плеер дорад пробегаш 379000 километр пробег ман ин ҳолати салони мошин сидениҳо лаҳтагин боз ман инҷа люкам дорад ман ин ҳолати салони қафои мошин мотор чанд мотор 1.6 прасой сӯзишвориш газ бензин расход чанде расходаш 10 та газ киди тақрибан 100 километр мегардад ман ин ҳолати мотори мошин нархи мошин 32000 сомон бо савдо мешавад телефон барои маълумот 92 774 2007 Opel Astra G соли барориш 2000 комплектасияш комфорт дӯстон ман ин намуди берунаи мошин ин ҳолати балонош мишлен будааст дӯстон ман ин намуд аз қафои мошин ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем мошин як даст хусусият дохили салон 2 электропакет 2 ойначаи пешаш электроника коробкаш автомат инҷа магнитофон дорад мультирол пробегаш
189,000 کیلومتر пробег. Кондиционерош кор мекунад дӯстон. Сиденьёш лахтагин. ва ин ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 расой сӯзишвориш газ бензин. расходаш бензин киди тақрибан 8 литр 9 литр ба 100 км мегардад дӯстон. манин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 58000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 943 33 37. сешка классик соли барориш 95. манин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. манин намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, сентр замок, пробег 275000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин сиденьёш лахтагин. мани ҳолати салони қафои мошин дӯстон. боз ман инҷа люкам дорад. мотор 1.8 сӯзишвориш бензин. оли газа дидагиш не дӯстон. расход чанд е? расход 120 гашт. чанд литр примерно? 9 литрга 120. расходаш 9 литр бензин киди тақрибан 120 км гаштол дӯстон. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 40000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 794 07 70. Opel хеҷбек соли барориш 98. мани намуди берунаи мошин дӯстони азиз. мани намуд аз қафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон ду айначаҳои пеш электроника, ду электропакет, коробкаш механика ва инҷа CD плеер дорад. пробегаш 232000 км пробег. ин ҳолати салони мошин сиденьёш лахтагин. кондиционер кор мекунад ако? кондиционерош 100% кор мекунад гусосиян. манин ҳолати салони қафои мошин. дӯстон агар навор писанди шумо бошад ҳатман лайк мондан обуна шуданро фаромӯш накунед. мотор 1.6 расой сӯзишвориш газ бензин. расход чанде? расход номаълум гусосиян. манин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 43000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 767 40 48.